рӯзатон бахайр буд корбарони вафодори озоди видео. имрӯз шанбе ва 6 апрел аст ва чун ҳамеша бозам ман дар оғози як рӯзи нав дар канори шумо ҳастам бо хабарҳои тоза ва боварӣ дорам ки дар рӯзи истироҳат чанд дақиқаи худатонро барои шунидани хабарҳои тоза албатта мебахшед. оғоз мекунам аз он ки ҷалолиддин маҳмудов узви собиқи раёсати олии ҳизби наҳзати исломӣ ва намояндаи пешини ин ҳизб дар комиссияи марказии интихоботи тоҷикистон аз зиндон озод шудааст. сайфиддин ҷалолиддинзода писари ҷалолиддин маҳмудов 5 апрел дар деҳаи чуқураки ноҳияи ҳисор ба радиои озодӣ гуфт падараш рӯзи гузашта пас аз адои муҳлати ҷазо озод гардид. маҳмудови 64-сола моҳи июли соли 2015 бо як қарори додгоҳи ноҳияи ҳисор бо ҷурми ғайриқонунӣ дастрас намудан, нигоҳ доштан, интиқол додан аз як ҷо ба ҷои дигар ва ба касе додани силоҳ ба 5 соли зиндон маҳкум шуда буд. ҳизби наҳзати исломии тоҷикистон ки он замон фаъолияти расмӣ дошт ва мисли ҳизбҳои дигари сиёсӣ дар интихоботи парлумонӣ иштирок мекард, дар пайи нишасти шӯрои сиёсиаш боздошти ҷалолиддин маҳмудовро аз қабл таҳризӣ шуда ва сиёсӣ донист. ин ҳизб аз мақомот хоста буд то масъаларо мунсифона баррасӣ карда ӯро ҳарчи зуд аз боздошт раҳо намоянд. ҷалолиддинов давраи ҷазоро дар зиндони рақами 4 душанбе воқеъ дар маҳаллаи якум советский пас сар кардааст. феълан худи ӯ барои тасдиқи хабар дастрас нест. достони шаҳри душанбе нисбат ба ду корманди полиси ноҳияи фирдавсӣ ки дар латтукӯби умед ҳикоятов гумонбар мешаванд бо айби баромадан аз задди ваколати хидматӣ парвандаи ҷиноятӣ боз кардааст. мақомот мегӯянд майёр зубайд сангинмуродзода нозири минтақавии шӯъбаи корҳои дохилии фирдавсӣ бозпурсӣ мешавад, вале ҳамроҳи ӯ фирор кардааст ва маълум нест ки дар куҷо қарор дорад. исми корманди полис то пайдо шуданаш ошкор намешавад. умед ҳикоятови 38сола рӯзи 31 марти имсол бо нишонаҳои осеби пӯшидаи моядон ва кафидани мояҳои чапу рост ба бемористон бурда шудааст. ӯ мегӯяд ду нозири минтақавӣ ӯро шиканҷа карданд ва ҳаёташро сӯзонданд. як манбаи огоҳ аз қазия рӯзи 5 апрел дар суҳбат ба радиои озодӣ гуфт феълан парванда танҳо бар асоси моддаи 316 қисми 3 кодекси ҷиноятӣ, яъне баромадан аз ваколатҳои хидматӣ ки боиси расониндани зарари вазнин ба саломатӣ шудааст тафтиш мешавад. ин банди кодекси ҷиноятӣ аз 50 то 100 000 сомонӣ ва ё аз 5 то 10 соли зиндонро пешбинӣ мекунад. аммо агар ҳолати шиканҷа исбот шавад, ин модда ҳам дар парванда илова мегардад, гуфт ҳамсӯҳбати радиои озодӣ. ёдовар мешавам умед ҳикоятов 6 рӯз боз дар бахши урологияи бемористони ёрии таъҷилии шаҳри душанбе зери назорати пизишкон аст ва иддао дорад ки рӯзи 31 март ӯро барои он ки дар лаби рудхона қазои ҳоҷат кардааст ду нозири минтақавӣ ба шӯъбаи полис бурданд ва шадидан латукӯб карданд. дар ҳамин ҳол шоира давлатова раиси маркази мустақили ҳифзи ҳуқуқи инсон дар тоҷикистон ва узви эътилофи ҷомеаи шаҳрвандии зидди шиканҷа рӯзи 5 апрел дар суҳбат бо радиои озодӣ гуфт ба қазияи ин мард таваҷҷӯҳ карданд ва ӯ мегӯяд ки бо ҳикоятов суҳбат доштанду талош хоҳанд кард ки аз ҳуқуқи ӯ ҳимоят намоянд. шурӯъ аз моҳи март дар русия барои муҳоҷирони корӣ муқаррароти нав ҷорӣ шуд. сар аз 20 март муҳоҷирони корӣ дар русия барои сабти ном вазифа доранд санадҳои зиндагонӣ дар манзиле ки дар он иқомат доранд пешниҳод намоянд. агар манзилро корфармо фароҳам карда бошад ба бастаи ҳуҷҷатҳои пешниҳодшаванда бояд номаи расмии раҳбари корхона изофа шавад. корҷиён мегӯянд ки дар русия соҳиби хона бо ин ки ба шаҳрванди хориҷӣ манзилашро иҷора медиҳад, вале дар сабти номи ӯ дар хонааш шитоб намекунад. бисёр соҳибхонаҳо аз он ҳарос доранд ки иҷорагири сабти номшуда дар манзил метавонад барои манзил баъдан даъво кунад. ҳаққи регистратсия дар манзил ҷудогона хариду фурӯш мешавад ва матбуоти русӣ пайваста дар бораи сабти номҳои тақаллубӣ ҳам даҳҳо нафар дар як суроғаи зист хабарҳо пахш мекунанд. дар ин ҳолат пеш аз ҳама муҳоҷирон азият мешаванд ки собит кардани қонунмандии буду бошашон дар русия мушкил мешавад. валентина чупик ҳомии ҳуқуқи инсон аз москав мегӯяд ки қоидаҳои нав аллакай ба ҳукми иҷро даромад ва аз шаҳрвандони хориҷӣ талаби санаде мекунанд ки дар куҷо ва
барои чӣ зиндагӣ карданашонро собит кунад. хонум Чупик аз эҳтимол дур намедонад ки чунин набоварӣ дар қонунгузорӣ боиси пайдо шудани ҷанбаҳои нави фасодкорӣ шуда метавонад. ҷоиз ба зикр аст ки дар Русия ба ҳисобҳои мухталиф беш аз 10 миллион муҳоҷири кори зиндагиво кор мекунанд ва беш аз 1 миллион нафари онҳо аз Тоҷикистон ҳастанд. мунаққидон мегӯянд як ҳадафи аслии ҳама тағйирот пур кардани буҷаи давлат аз ҳисоби муҳоҷирон мебошад. аз шурӯи мавсими баҳорӣ даъват ба артиш тақрибан як ҳафта сипарӣ мешавад. дар баробари он ки баъзе ноҳияҳо аллакай аз пурра иҷро шудани нақшаи даъват хабар медиҳанд, шикоятҳо дар бораи аблава низ ба гӯш мерасанд. барои Юсуфӣ дар ин бора гузориш омода кардааст. ин хонум Дилором Шарофова сокини 47-солаи Душанбе ва модари Ҳадиятуллоҳ Носирови 22-сола аст, ки мегӯяд писарашро 2 рӯзи қабл ғайриқонунӣ ба хидмати сарбозӣ бурданд. Дилором модари танҳо аст ва мегӯяд як духтар ва як писари ноболиғи дигар дорад. писараш Ҳадиятуллоҳ сарвар ва нигаҳбони хонавода сабт шудааст ва бар асоси қонун то соли 2022 то замони ба балоғат расидани писари хурдиаш аз хидмати ҳарбӣ озод аст. сол ягон ёрдам чӣ медоштам, ягон чӣ медоштам, майли ҳамин мард бояд хизмат кунад, ки чӣ кор кунам, ки ман ягон нигоҳубин мекардагӣ надорам. Дилором маъёби гурӯҳи дуюм ва гирифтори маризии диққи нафас аст. духтари 21-солааш бемории рӯҳӣ дорад, шавҳар надорад. писари хурдиаш 14 сола аст. Ҳадиятуллоҳ дар бозори Султони Кабир устои чӯбу тахта ва ягона ноновари хонавода буд, ки акнун бояд 2 сол хидмати сарбозӣ кунад. шарои надоштам, вали сахора ҳамин дору зарбати дору хатм мегардам. ҳамсоя ва хешу табори Дилором аз шароити бади ин хонаводаи бевазан таъриф мекунанд, ки ягона пуштибони хонавода писараш Ҳадиятуллоҳ буд. дар бозор гулак ба салафан мефурӯхт, рӯзиёра мефурӯхт. ин ҳоли акбо ба ақлак шуд, аз қай кор мена бо хай нигаҳ мена. ина хоҳараш касале, ура уколдор мена, аз чаша уколдор мегира. уш апаш бевақати як духтарак 3 сола дора, ура нигаҳ мена. шароитиш қин аёхи ина касалша ки нигаҳаш мена. ӯ ба чанг мактаб мерава, мактаба партоя брада бозор биталба биёра ёра бития намешава. дар комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фирдавсӣ ҷалби Ҳадиятуллоҳ Носиров фарзанди Дилором Шарофова ба хидмати сарбозиро таъид карданд. Маҳмадулло Зоҳирзода, сардори комиссарияти ҳарбии ноҳияи Фирдавсӣ гуфт, санади ҷалб нашудани Абдулҳай дар соли 2015 дода шудааст. он замон дар хонаводаашон 2 фарзанди ноболиғ буд. ҳоло яке аз онҳо ба балоғат расидааст ва бар асоси қонун ӯ бояд ба хидмати ҳарбӣ ҷалб шавад. инро ба модараш фаҳмондаанд ва ҳамчунин роҳнамоӣ карданд, ки ба хотири дар хидмат будани фарзандаш агар Дилором Шарофова ба унвони комиссарияти ҳарбӣ ва раиси ноҳия нома бинависад, ин хонаводаро ба сифати кӯмак аз пардохти ҳаққи хадамоти коммуналӣ ва истифодаи нерӯи барқ озод хоҳанд кард. шумо навиди бомдодии 6 апрелро тамошо доред. интизор меравад ки 17 апрел ҳукми собиқ нозири минтақавии Серпухова эълон мегардад. Георгий Кузнецов ба он муттаҳам аст ки шикояти қаблии сокинон нисбати Александр Сёмин муттаҳам дар қатли Ҳувайдои 5 сола хунукназарӣ кардааст. дар ин бора Дагир Хасавов, вакили хонаводаи Ҳувайдо, дар саҳифаи иҷтимоияш хабар дод. Дагир Хасавов дар робита ба Александр Сёмин, фарди муттаҳам дар таҷовузу қатл, гуфт ки 27 апрел муҳлати ҳабси пешакӣ ӯ ба поён мерасад. ба гуфтаи вакил, Сёмин худро ба девонагӣ задаву ҳоло дар яке аз беморхонаҳои рӯҳист. аммо Дагир Хасавов ваъда дод ки Сёмин барои ҷинояте ки содир кардааст посух хоҳад гуфт. қазияи қатли Ҳувайдо Тиллозода аз 10 моҳ ба ин тараф идома дорад. Ҳувайдо зодаи шаҳри Кӯлоб рӯзи 22 июли соли 2018 дар назди хонаашон аз майдончаи бозӣ дар шаҳри Серпухова нобадид шуд ва ҷасади ӯро рӯзи дигар дар бурхалтаи варзишӣ дар назди рӯи оҳан пайдо карда буданд. амрико
аз соли 2005 то 2018 барои пок кардани минтақаҳои минкоришшуда ба Тоҷикистон ҳудуди 25 миллион доллар кӯмак кардааст. Ин нукта дар гузориши нави Департаменти давлатӣ ё Вазорати корҳои хориҷии Иёлоти Муттаҳида дард шуд. Бино ба гузориш, Тоҷикистон яке аз 10 кишварест ки аз ҷониби ин барнома сармоягузорӣ мешавад. Ҳадафи ин барнома амну бехатар кардани қаламравҳо аз минаву дигар навои аслиҳа мебошад. Дар Тоҷикистон ки солҳои 90 ҷанги дохилро пушти сар кардааст, водии Рашт минтақаи аз ҳама зиёд минагузоришшуда ба шумор меравад. Масъалаи вуҷуди аслиҳаи нотаркида ба ҳаёти маъмулии мардум бахусус пешбурди кори кишоварзӣ ва дигар фаъолиятҳо дар шароити деҳот монеъ эҷод мекунад. Қаламрави дигари минагузоришшуда сарҳад бо Узбекистон аст. Ин қаламрав дар охири солҳои 90 ва дар аҳди президенти собиқ Ислом Каримов минагузорӣ шуда буд. Ба иттилои Маркази миллии зидди минаҳои Тоҷикистон дар 20 соли ахир дар минтақаҳои минакоришшудаи кишвар 374 нафар кушта шуда, ҳудуди 500 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. Ва бо умеди тансиятии шумо бинандагони бениҳоят азиз суҳбати имрӯзаро анҷом медиҳем. Аммо рӯз нав оғоз шуд ва шумо хабарҳои аз ин бештарро бешаку шубҳа метавонед дар вебсайти радиои Озодӣ www.ozodi.org бихонед ва ҳамин гуна агар хостед метавонед гузоришҳо ва хабарҳои навории ҷолибро дар Озодӣ видео канали мо дар YouTube тамошо кунед. То мулоқоти баъди, худо нигаҳдор ва рӯзу истироҳататон хуш бошад.